ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Дӯстони азиз, боз дар ҳамин авр имза мо якчанд намуди хонаҳо, квартираҳо қабул кардем ки пешниҳоди шумо мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо низ замин, мошин, хона, квартираҳо дошта бошед, метавонед суратҳоро ҳамроҳи маълумотош дар WhatsApp экрамдор мекунем, рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. имрӯз 24 июли соли 2024 1000 рубл 121 сомону 50 дирам дар бонки Эсхата. ирӯза навор астай. як када аз тарафҳои Ромид замини фурӯшӣ дар Корай, будкаи фурӯшӣ тестайёр рӯй кардан, хонаҳо аз ноҳияи Данғара, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Ҳисору Ваҳдат, аз шаҳри Турсунзода, аз Душанбе тарафҳои 9 километр, аз тарафҳои ноҳияи Сино, хоб исм Мошинбозор хулас рӯй кардан. Тамошо кунед бо диққат. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ навори мода лайкҳои беплат бизанед, дар канал подписатсия кунед, подписатсия. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марама занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, дӯстон ба якмора мошин ҳаракат ба самти Тоҷикистон мекунад. хулас ҳаракат кунед, успет карда бортон рӯй кунед, соҳ саломат худо хоҳад мерасад. дӯстони азиз, мегзарем ба якм эълони хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ҳисор дар ҳамун деҳа маҳаллаи Уртабуз бо нархи 320 000 сомонӣ савдо карда мешавад. арзон ҳам мешавад. дӯстон муомила дора. 7 сотиқ 5 дар хона об свет дорад. нашоти ҳамин маълумотҳои хона, ҳамин рақамҳои 6670 телефонои дасти ахираш 501 ё ки WhatsApp 6670 ам WhatsApp дорад, метавонед занг бизанед бачаҳо. калидор ва ҳаммом дора. хоб ду подвал дора, ҳоҷатхона дорад, тайёр, гирди замин маҳкам нестай. хонаҳо 3x4, 3.5x4 мебошад. меҳмонхонаи хоб 3x6 дорад, дараш алоҳида. хулас ҳамин ҳолат фурӯхта мешавад. касоне ки мехарад занг бизанад бачаҳо азиз. мактаб дар наздикӣ ҳастай, то мактаб 500 метр дур. маълумоти пурра бачаҳо WhatsApp ё ки дастӣ занг бизанед. дуюм эълони имрӯзамон. яка мега: ассалому алайкум дӯстони азиз, ман да замини фурӯшӣ дар Корай аз тарафҳои Ромид тангаи боло бошам мехарам. мега касе ки дора рақамҳои WhatsApp +1 996. бачако хоҳишай ҳаматон бетараф набошен. акамон хоҳиш кардан, яъне ки шумо ҳам бошен хоҳиш ҳам хеле рекламатон мекунем бачаҳои азиз. иншоалло ака заминша меёва, ҳама каса падилиса кунен, лайк бизанен. ҳамин WhatsApp рӯй кунен нафарои ки замин доранд тарафҳои Ромид болои тангаӣ. ҳамин акамонда замин дар Корай маслиҳат мекунанд, мегира бачаҳо. худотон бо рӯй кунен ё ки заминдоро зангаш бизанед акара. мегзарем ба сеюм будкаи фурӯшӣ. вагони фурӯшӣ ҳастае ки яъне ки будкача дар шаҳри Душанбе дар 9 километр тарафҳои Аманал як комнатаҳай ана ҳамин будкача фурӯхта мешавад. даронаш 3x3 19 000 сомонӣ. WhatsAppшон рақамҳои 919 ё ки дастӣ 970 занг бизанед. бо арзон мешавад, алишам мешавад. ба мошин алиш мекунем меган об свет гузарондагӣ ҳастай. дӯстон ина каси дар кори ҳамхелии будкача барои тестайёр кардан ё ки столовча кушоинагар мешавад. хулас барои савдо кардани яъне ки бизнеси оддӣ хулас мешавад. ина бигиренша любой ҷо бихоҳед мегирен мебарен. хоҳен дар ҳамун сентри ягон бозор мемонеша, хай ходок мекунен, ягон хӯрока мепазен, савдо айрӯи миллион бачаҳо азиз. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Турсунзода деҳаи Қаратоғ бачакҳои мардуми Регара меҷаен. тамошо кесен, хушобаҳоли ҳаматон.
همه تا حرمت میکنم از لبوی جوی میخواین ما میمونیم بچه عزیز. در شهر ترسونزاده دهه قراتاق 3 کمنته مساحتی 8 خ. ایره میگه 180,000ش میگیم با سوداش میکنیم. زنگ بزنید رقم های 94 94 واتساپ مونای. خونه ها 3.5 به 4 دو خونهش نیک باز دو خونه دیگهش خب 3.5 به 5 5 به 3.5 خلاص زنگ بزنید بچه عزیز. 5 سال پیش میگه خونه را ساختیم انا همین سستیانی سوداش میکنیم 180,000 سومونی. پنجم خانه فروشی دوستان. کوارتیرای فروشی است که در شهر وحدت دهه گیردوب ده قرار دارد. دو خانه 78 متر کوادراتی در 4 اتاج قرار دارند بچو. برای تماس رقم های 900 یا که واتساپ شون 883 یا که واتساپ روسیه +7 918 دا زنگ بزنین. پیش استادیون در قرار دارد از بازار خب استادیون نو بازار مکتب 71 مغازین همین نزدیکی همین کوارتیر قرار دارد. خوب سویت دارد معامله هم دارد کاندیسنر خب سنکا کوخنی گارنیتورا اینا را دارد با همه چیز و چورش سودا می شود 320,000 سومانی. ریموند پروست زوری بد لیوکس کردگی کسی میخره 320,000 سومانی با معامله خوبم داره. خانه ها کلان دو خانگی 78 متر کوادراتی معامله داره دوستان. معامله زنگ بزنین از نام کانال یوتیوبی سودا تیوی. راستی بعضی ویدیو را تماما کامنتر نمیکنیم بچو. حتما در امی تگ کامنتر نویسین از کجا در کورای تو چند سومون خونه در کورای نوار معقول شید نشید. حتما فکراتون نویسین دوستان. این فکرای شما مقصد ما در لازم است که ما از روی فکر شما کار میکنیم. چیزی در کورای نویسین کمبود را نویسین یا که مقصد کمبود نباشه نویسین که بیس کمبودی نرمال ویدیو های یا که خونه ها ارزنده به نرخشون نیستن یا که ارزنده هستن یا که از کجاها تو چند سومون خونه در کار شما ده فکر را در کامنتر حتما نویسمون دوستان عزیز. خانه فروشی ششم دوستان. خانه فروشی است که در شهر دوشنبه 9 کیلومتر رایون رودکی تپه سمرقند قرار دارد. معلوماتش با دقت گوش کنین. 700,000 سومانی 3 خانه 7 سوتیق آب سویت دارد. رقم های ایمو واتساپ +7 953 زنگ بزنین. خانه را با کرپیچی پخته ورداشتن سطفویزه برداشتگی 3 در خانه 1 کلیدور 1 گاراژ ریمونت زمانوی آب سویت دارد. درون خانه مقصد امو حولی چو هم دارد. برای همه خانه ها آبای گرفتگی برای فساد خانه کرایت دارد. یک خانه پتالوگ نداره نک میگه ماتریالش خریدگیم هسته خانه دای اوغل داره 2 اتاژه گاز خانه آشخانه هسته وانش کافل گردی زبور محکم کرده گردی خانه محکم کردگی دروازه داره روی حولی بیتون همه محصولات خانه مقصد خریدگیم بولر دارد چسباندن در کرای واکومی ناسوس خریدگی میگه برای درون بین خونه 2 دری 1700 سومونه مقصد زدگی میگه. монтаж سویتوش همش مقصد کردگی تو درونی اغلما مقصد زدم میگه 7 سوتیخ مساعد 3 در خونه معلوماتی پره دوستان عزیز زنگ بزنین. هم یکده خلاص دیدین کدام معلومات را شما را خوندیم چخیل یعنی که شرایطشون خوبه. هم یکده ستروشن سوم در کرای خلاص تمام شرایطو مهیا کردگی بچه عزیز. تمام شرایطو همی را کسی میگیره ما خودم همی 100% گارانتی همیتون برد میکنه بچه ها. یک کمانده پروسه سوم در کرای تمام شرایطوی خونه را کردگی هسته. همی کسی میگیرد فقط زندگی کردن میگردد. چرخدان هم دارد گودور باشی میگه با خیلی همی چی گفتن اینجا
алови ҳастай тори чандо полни пресс дар болои оғул пресс ҳам ҳастай мега барои гов касе ки гов кунад агар ихел масалан зури бадай 1-2 сол дига каҳ намехарен кадарза намегирен. ин масъаларам полни зашита кардаги ҳастай. мақсад акамон ба хотири зиндагӣ кардани худаш амира полни фасон карда не ки мега ки мада срочно сумум дар курай ба ҳамун хотир савдош мекунам. маълумоти пурра бачаҳои азиз худотон бо занг бизанен бигиренша. агар ки намегирен акара дастгирӣ кунен ҳами рақамҳои ватсапша роӣ кунен касоне ки хонахар ҳастанд иншоалло беҳтарин кор мешавад. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи рӯдакӣ маҳаллаи Истиқлол. хуб 4 дар хона дорад, 5 сотих замин, обсвет дорад, ҳоҷатхона, баня дорад, подвал дорад, кухни дорад, техпаспортам дорад. нархша 360,000 мега бо савдо мешавад. 360,000 сомонӣ. рақамҳои телефон ё ки ватсапшон ҳамин рақамҳои 876 70 70 74 метавонед чӯ кунед. дӯстони азиз аз номи канали Савдо ТВ занг бизанед. худохоҳад бо шумо даст скидка мекунам. ана ҳамин хона бачакҳое ки аз ноҳияи рӯдакӣ ҳамун тарафҳо хона хостен ина маълумат занг бизанен маслиҳат карда бигиренша. хонаи фурӯшии ҳаштум дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Оқсу 170,000 сомонӣ, духонага 7.5 сотих масоҳат. барои тамос рақамҳои ватсап 552 ё ки 988 ватсап дорад занг бизанен. меган хонаро 1 сол пеш сохтем. духонага 1 зал дорад, 1 хонаи мештанӣ дорад, масҷид, аптека, мактаб, балниса наздикӣ дай мега. ремонти хона дидесен дар ҳамон расм кадом ҳолат қарор дорад. маълумоти пурра занг бизанен. хонаҳо 6 ба 3, 4 ба 3, кухни 4 ба 2, вана 2 ба 2, коридор 2.5 ба 1. ов дорад, светам дорад. маълумоти бештар рақамҳои ватсапда занг бизанен мегирен дӯстон. хонаи фурӯшии нӯҳум. квартира ҳастае ки фурӯшии яккомната квартира дар 6 этаж 55 метри квадратӣ дар шаҳри Душанбе ноҳияи Исмоили Сомонида қарор дорад. яъне ки шикаторуш кардагӣ нестай, просто ҳамин хел хонаро вардоштан сохтмони коробка. касе мегирад далчи худаш боз ремонт мекунад ба хоси дил. ака дар Душанбе дар ноҳияи Исмоили Сомони дарони шаҳр даки ҳастай, кам дар қиматай хутония 50-40 расход мекунен. духоҳад аму нормали мешавад, зиндагӣ мекунем бачаҳо азиз. срочна фурӯши хона дар маркази шаҳри Душанбе. сохтмон қариб ба анҷом расидагӣ мегӯяд. дар назди бозори Меҳргон ҳамин хона қарор дорад. 220,000 меган бо савдо мекунанд. маслиҳат карда бигиреша бачаҳои азиз. хонаи фурӯшии даҳум дӯстон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дуэтажа, 3 комната, масоҳати 1 сотиха. шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушониён, ҷамоати Сарватида қарор дорад ки бо нархи 205,000 сомонӣ савдо карда мешавад. рақамҳои ватсап 888 аз номи канали Савдо ТВ занг бизанед. хонаи фурӯшӣ дар ҷамоати Сарвати Истиқлол, участкаи Калелин. аз бозори Фаровон 5 километр дурай, мактаб 70 метр дурай ҳамин хона. масҷид 500 метр. ҳуҷҷат дора. кам таракак боз муомила мекунем ша мега нашоти нархаш. не ки срочна суммон дар курай 205,000 мегем бо савдои хубам мекунем. ремонтҳои хона дар экран дидесен кадом ҳолатда қарор дорад. худотон бо хонахаро занг бизанен, чахчах карда бигиренша.
хонаи фурӯшӣ 11 дӯстон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 1 сотих 3 комната дар ноҳияи Рӯдакӣ аму тарафҳои Мошинбозорда қарор дорад. 210,000 сомонӣ мегам бо муомила дора. хона дорои 3 ҳуҷра 1 сотих тарафи Мошинбозор поёни Корвон ака аму 1 ё 1.5 сотих мега ҳамиқа масоҳат дорад. обсвет дора, ҳуҷҷат дора. лаби раҳи калон назди ами лаби раҳи калонда наздика мега хулас рошна фурӯхта мешавад. ноҳияи Рӯдакӣ тарафи Мошинбозорда қарор дорад. маълумоти бештар дӯстон худотон бо ҳамин рақамҳои WhatsApp 2323 да метавонед занг бизанед. ба 11 дона хона навори Саудо ТВ тамом шид. ҳатман ва ҳатман фикрро дар комментария монем. бачаҳо азиз, номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp роӣ кунед. худо хоҳад рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. ҳамин пешрафти канали Саудо ТВ-ро хоҳем дар ҳамин навор лайк бизанем. бачаҳо ака подписатсия барои худтона бикунед. агар бо аз наворои баъдина бохабар мешен, накунен аз хонаҳои арзан хабардор намешен. зиндаву сарбаланд бошен. боқӣ дар амони худтон азиз. хай майш.